ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз сайбардор Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2008 сол аст. хоб сӯзишвариш бензини холӣ аст. объем мотораш як 6 литри простой, коробка автомат аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонои 80%, салон тоза, магнитофон, монитор, электропакет, кондитсионер, родной краска, ҳамин хеле ки салоншам кожи тоза аст. мошин сироошам фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 69000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ нест. кадоми шумо бардор агар мехаред, агар маҳқуқ карда бошед, рақамошон дар поёни видео аст. метавонед бештар маълумота аз ҳамин рақамҳо гирен. шумо агар хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, мағоза, чизе ки барои фурӯш, барои реклама кардан, дар номери имо ба саб роӣ кунед. дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии сайбардрон ВАЗ 2106 молодёжин аст ки соли бароишаш 1989 сол аст. хоб сӯзишвариш бензини холӣ мега. объем мотораш як 5 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. 4 та балонои миёна аст, 4 та диска, родной краска, салоншон соза, яъне ки мошин дар ҳолати кория мега. соҳибшон срочно сум дар кор мега, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе аст. нархаш 7300 сомония ки бозам дар назди капоти мошин мега гап мезанем. соҳибшон фақат одамони харидор беҳуда занг назанем мега. илтимос дӯстон аз шумо ки фақат кадомитон мехаред ҳавай занг зананд. маҳрамат рақамошон аст. метавонед дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо зангда хитон гиред. маҳрамат. мошини фурӯшии навбатии аз сайбардрон Daewoo Tico аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед. соли бароишаш 1996 сол аст. сӯзишвариш бензини холӣ аст ки объем мотораш 1 литр аст. коробкаш автомат аст. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. родной краска сафед аст. 4 та балонои 60% мега, яъне ки 1 сола ҳуҷҷат мега каде мега. на ҳуҷҷати 1 сола кадян соҳибшон. дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад. нархаш 11000 сомония ки бозам савдош мега. дар назди капоти мошин мега аниқ мекунем мега, яъне ки срочно сум дар кора мега. тоқа савдош дар назди капоти мошин. маҳрамат дӯстони азиз, кадомитон агар Daewoo Tico харидан бошед, дар рақамошон дар поёни видео аст. метавонед ки бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин мошин гиред. маҳрамат. мошини фурӯшии навбатии аз сайбардрон Opel Vectra B аст ки Opel дути соли бароишаш 1997 сол аст. хоб сӯзишвариш бензин, газ ҳар дош кор мекунад. объем мотораш як 6 литри простой мега. соҳибшон яъне ки мотораш простой мега. ҳамин хеле маълумот пешниҳод карда ҳастанд. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонои 60% ва аккумулятори мошин мега пачка мега нав часпонде. магнитофон, салоншам тоза аст. мошин родной краска ҳамаш 100% срочно фурӯхта мешавад. бо нархи 22000 сомония ки бозам савдо мекунем мега. соҳибшон дар шаҳри хоҷанд айни ҳол қарор дорад. кадоми дӯстоне ки ҳамин хеле мошин агар харидор бошад, маҳрамат рақамошон дар поёни видео мондагӣ. метавонед ки бештар маълумота аз ҳамин рақамҳо гирен. агар шумо ҳамин хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед, хоҳем фурӯш дар мондан ё ки вапше ягон хона, замина, квартира роя кунед, дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии аз сайбардрон Mercedes Benz C-класс C соли бароишаш 1995 сол аст. сӯзишвариш дизел мега. объем мотораш 2 литр аст. коробкаш механикаи мошина сайстанаш беҳтарина ки мошин диска, балонои нав, хоб техас мотор, аккумулятори нав, электропакет, салон ҳамаш кор мекунад. 100% мега бе ягон камбуди. маълумоташ рост ки бисёре ҳамаша хонда наметавонем. мошин дар шаҳри хуҷанд дар ноҳияи Истиқлол мега. шаҳраки Истиқлол аз хуҷанд камтарак болотарак аст. нархаш 31000 сомония ки бозам
муомила мекунем мегӯяд дар назди капоти мошин дӯстон. ба кадоми шумо агар хесечкаҳои простой агар дар кор бошад рақамошон аст метавонед ки бештар маълумотро аз соҳиби мошин гирем. фақат аз шумо хоҳиш кард агар ки мисол фақат одамони харидор занг занам мега беҳуда вақти мана вақти худашонам нагирам мега соҳибшон. хайхтон бинед дӯстон бо дигар маълумотро гирен марама. мошини фурӯши навбатии сайбоадро бояд агаса Daewoo Tico аст ки соли барои 1997 соли ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 0.8 литр мега соҳибшон. коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад ки 4 балонои простой яъне ки 50% мега калпакои худаш магнитофон салон яъне ки нормални радной краска аз худаш мега мошин 100% мега соҳибшон. дар ноҳияи масчоҳ қарор дорад. нархаш 12000 сомон ки бозам мега савдо мекунем кадоме ки мехарад мега бозам муомила дора мега яъне ки дарош электропакет бебарадо хай бо дигар маълумоти пураша аз ҳамин поёмода рақамо гирен марамат занг занен. фақат хоҳиш шумо ҳамин ки лайкотон монед ва видеонавори моро силкаша дар имо ватсаптон яъне падилсаш кунен чӣ мошине ки ба шумо дар кора нависед мо дар видео оянда албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯши навбатии сайбоадро Opel Astra F аст ки дар кузови хетчбек соли барои 1995 солае. хоб сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой. коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин мега 100%. 4 диска 4 балонои 60%. хадавоиш ҳам миёна аст мега салон тоза магнитофон чихол радной краска сафеда мега мошин молодёжникадагия яъне ки фақат мегирен ҳай мекунен дар ҳолати техникия. мошин дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. нархаш 26000 сомон ки дар назди капоти мошин мега савдо мекунем мега кадоме ки бияд фақат айпеш мега ба телефон не бияд айпеш бинем мега баъд савдошон мекунем мега яъне ки муомилаи хуб дорад. маърамат рақамошон дар поини видео аст. метавонед ки маълумоти пурра ва 100% аз ҳамин рақамошон занг зада гирем бардорон. фақат ҳамин лайктона мондан гирем чӣ мошине ки ба шумо лозимай нависед албатта дар видео оянда пешкаштон мекунем. мошини фурӯши навбатии сайбоадро Hyundai Sonata аст ки соли бароишаш 2002 солае. хоб сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объём мотораш 2 литр. коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки 4 диска 4 балонои нав мега моторш ҳам нав кадага мега соҳибшон. салон тоза электропакет ҳамаш 100% магнитофон ҳамаш кор ме радной худша. мошин дар шаҳри Душанбе аст. нархаш 29000 сомон ки кадоми мехара мега бо арзонам налики наличи бо муомилаи хуб мекунем мега соҳибшон. тоқа вариантҳои сумкаи алиш намешавад. барои дӯстоне ки хали Hyundai яъне ки Hyundai Sonata арзон пӯшада ин вариантҳои хуб 2002 солаш 29000 сомон ки боза муомила мекунад дар шаҳри Душанбе. дигар маълумотша аз рақамо поёмода пурра карда хатон гирем. мошини фурӯши навбатии сайбоадро Opel хетчбек аст ки Opel Astra F дар кузови хетчбек соли барои 1993 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объём мотораш 1.6 литр. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. 4 диска дорад. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат мега мошин 100% мега ҳам як дона сурат дошта срочно мега мефурӯшем. мошин дар ноҳияи данғараи айни ҳол нархаш 17000 сомон ки кадоме мега мехарад бияд мошин аз пеш бида мега бо савдо мекунем ё ки маълумоти аниқша аз ҳамин рақамошон метавонед ки бигирен. рақамошон дар поини видео. маърамат дӯстони азиз фақат одамони харидоре ки беҳуда занг назанен бесвакоӣ накунед. фақат одамоне ки наличи сум дошта бошанд мехаранд метавонанд дигар маълумотша гиранд. фақат лайк монед ва видеонавора падилса кунед то охираш тамошо кунед. мошини фурӯши навбатии сайбоадро Daewoo Lacetti ки хеле ки шумо дар комментира хоҳиш кардем ки Daewoo Lacetti монем на баҳри шумо омода кардем. соли бароишаш 2006 сола мега соҳибшон. сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой. коробкаш автомат е. мошин мега састенш хуба мега дар ҳолати кори аст. 4 диска 4 яъне ки электропакет салон тоза хадаво дорад. хай маълумоти бештар телефон кати хитон мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 25000 сомон ки дар назди капоти мошин мега савдо мекунем соҳибшон. фақат одамони харидоре ки суми налич дошта бошанд бардорон. маърамат хай дигар маълумоти пурра аз худашон гирем бардорон азиз. агар ки шумо ҳама хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира магазин барои фурӯш барои реклама кардан дар номеро ё ки имо ё ки ватсап рой кунед суратоши қатъи маълумото шумо фурӯшда рекламада мемонед.
ماشین فروشی نوبتی سایبادران Opel Vectra هست که در کامنت‌ها خواهش کردم که Opel Vectra مونیم سالی برایشش 1994 ساله که سوزیشورش بنزین گاز هر دوش کار میکنه آبی موتورش یک 6 لیتری پراستو است 4 تا بالون یعنی که 100% یک 60% سیستم خوبه میگه بالونشون کاپاکو رادنوی کراسکا سالن توزه یعنی که ماشین میگه سیستمش توزه‌ای کنکرتنیه ماشین در نوعیه یوان قرار دارد نرخش 22000 سومونی که از 22000 سومونی بازم معامله میکنیم کدامی که میخرم میگه ناستیاسی سومی نلیچکتی دوستانی که هم خالی وکترای سوز پیش دادن واریانت های خوب با شما اگر که خریدار باشین رقمشون در پایین ویدیو میتونید که بیشتر معلومات از همین رقم‌ها پایین دادم میتونید گیرین فقط خواهش میکنم که لایکتون نمونه بتونید از و ویدیو نواری رو در ایمو واسط پادلسا کنین با شما چه خیلی مشکلی که لازمه نمیشه مو فقط صبر کنین مو در ویدیو آینده یا که ویدیو سلسله دوشه مو البته پیشکش نمیکنیم فقط شما لایک منو دستگیری کنین مهنتای ما رو قدردانی کنین دوستان عزیز رحمت برای دستگیری همتون ماشین فروشی نوبتی سایبادران واز 21 молодежь است که سال برایشش 2005 سال است خب سویچورش بنزینی خولی است آبی موتورش یک 6 لیتر است میگه اگر کی میگه ریموت کنم میگه موتور نمیزنه میگه صاحب شون خیلی معلومات داده هستم خب کارابکش مکانیکای ماشین در حالت خوبی تکنیکا میگه صاحب شون 4 تا بالونای 50% 4 تا دیسک سالن نرمال است ماگیتافون رادنوی کراسکن خیلی سری بیست ماشین молодежь یک مویکاشون میکنیم با مویکا میکنی ماشین توزه میشود ماشین در نوعیه خراسان قرار داد نه عین حال در نوعیه خراسان نرخش 8500 سومونی که با سودا هم میکنه میگه در نزدیک کاپوت ماشین کدایتون اگر میخرین رقمشون در پایین ویدیو هست میتونین دیگه معلوماتی پرراشه از صاحبی همین یعنی که واز 21 گیریم بردارون شما مگر هم خیلی ماشین молодежь نه ماشین دیگه خرید داشته باشین فروشی یا که خونه زمین کوارتر برای فروختن میتونین در نمره ایمو واسه برای کنین ما در ویدیو آینده فروش دادم میمونیم این بود 12 ماشینی که ما پیشکش می‌کردیم تا ویدیو آینده خدا نگهبانی همه شما